Имрӯз дар семинари доварон қарор дорем. Мақсад аз иштирок кардан дар семинари доварон, ман аслан худ мураббӣ ҳастам. Азбаски санъати муҳорибаи омехта дар Тоҷикистон рушд карда истодааст, надонистани қоидаҳои доварӣ, надонистани баъзе унсурҳои кори доварӣ сабаби дар мусобиқа мағлуб шудани шогирдони мо мешавад. Барои ҳамин ҳарчи бештар аз ин нозукиҳо огоҳ шудан, ман дар семинари доварон иштирок карда истодам ва ҳамчунин мехоҳам, ки дар оянда яке аз доварони ҳамин намуд шуда фаъолият барам. Баргузории семинари омӯзишии доварӣ бисёр бо санъати баланд ё бо роҳи баланд ба дараҷаи олӣ ба роҳ монда шудааст, махсус аз ҷониби раиси доварони Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба санъати муҳорибаи омехта Олег Гришин ва ёвари ӯ Каримов Алишер, ки доварони дараҷаи байналмилалӣ мебошанд, дастурамалҳое омода кардаанд, ки бисёр фаҳмо, зебо. Барномаи гузаронидани семинари доварон хеле аҷоиб ба роҳ монда шудааст. Мо миннатдории хешро ба роҳбарияти санъати Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи Ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем, ки ҳамин гуна барномаҳои омӯзиширо барои мураббиён, хусусан барои доварон, бисёр бо дараҷаи олӣ ба роҳ монда истодаанд, ки мо сол ба сол дараҷаи дониши худро оид ба санъати муҳорибаҳои омехта, ҳам оид ба намуди доварӣ, ҳам оид ба намуди, фарз кардем, фаъолияти кори мураббигӣ баланд бардошта истодаем. Мо шахсан миннатдории хешро ба роҳбарияти федератсия мерасонем. Бале, албатта, баргузории ин гуна семинарҳои омӯзишӣ мақсади хоси худро дорад. Мақсади асосӣ омода намудани варзишгарон, доварон, мураббиён дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ мебошад, ки мо тавонем бекамукост ё бешикасту рехт, бе ягон камбудӣ дар он ҷо иштирок карда, парчами Тоҷикистонро боло бардорем. Пештар дар ҷараёни мусобиқаҳо аз нуқтаи назари ман ҳамчун мураббӣ медидем, ки ҷавонҳое, ки бурида истодаанд, мағлуб мешуданд. Вақте ки дур омадему кори довариро омӯхтем, маълум шуд, ки дар ин ҷо дар ҳақиқат доварон кори худро дуруст мебурдаанду ин камбудӣ камбудии мураббӣ будааст, чунки мо ин нозукиҳоро намедонистем, ки чӣ гуна дар даруни симтур гӯем ё ҳашткунҷа гӯем ё дохили панҷара гӯем кӯдакҳо қувваозмоӣ мекарданд ва бартарият ба кадом тараф дода мешуд. Вақте ки инҳоро омӯхтем, мо ҳаракат мекунем, ки ин гуна хатогиҳоро ислоҳ намуда, ба шогирдон ҳарчи бештару хубтар қувваозмоиро дар дохили симтур ба роҳ мондан, ҳамин чизҳои омӯхтаамонро ба онҳо мерасонем. Ҳамин ҳолат даст қатӣ иҷара фк вардошта дар рӯ мезанад, дар гиҷо уҷош можно. Мисол, меқапа, дастам хемон кала ёдамда, чизе ки дар қоида запрещённый гуфтагӣ нест, значит, разрешённый, если считает так нужно. Агар ма тра қапидам, запрещённо зади. Баъд мебуриш, можно. Не, дар ҳамин минтақа, дар минтақаи гардан задан ба ягон ҷо мумкин нест, не мушти простой қатӣ, не иҷа қатӣ, не иҷа қатӣ, не иҷа қатӣ. Давление ҳам иҷаш қатӣ мумкина, ҳам иҷа қатӣ мумкина, ҳам иҷа қатӣ, лекин хеле не яка предплечье қатӣ мекуна мумкина. Ҳам удараш мумкин нест, ӯзи меояд, и давлениеш мумкин нест, иш қатӣ мумкина, хов рафтина давление, и то давление иҷа гарданда, даже давление кардам. Давление нашдаге чиликош бояд ҳуй сини чашми одам набошад. Хоб, ё мушт, ё сини боло. Ҳамирам дахл дорад дар ҳангоме ки медонем, ки контакт мешава, ҳозир наздиктарам ма да и лавиринг, ӯ да ӯ лавиринг, ихе мекуна, чӣ хеле мекуна, ҳақ дорад. Ҳангоми наздик шиданшон метавона, ки дастора хеле сини пеш нею боло, барое ки як пеш кардани ҳамин метавона ҳамин чилик дар чашми одам бираса, маебиш кунад. Мана мусобиқаҳои таҷмаф имаф ки мерем, мегзаронем, удар положение партер умара ғалтон ма онҷо рост ҳам соати утарӣ надорем, 12 на 6, барои ҳам қай ки 12 болода, 6 поёнда соат қатиам рост мия. Хоб, любой изменение угли ҳами кор удара легальный мекуна, иҷозат метада профессионало. Хоб, нигоҳ кардем, рост 12 ба 6. Инами 12 ба 6 нест, инами 12 ба 6 нест, инами 12 ба 6 нест. Прямой удар. Кам кам тараф, угол, кам кам алиши. Любое время ки не можно. То ба тамоми ҷо дар области пах задан иҷозат нест. Фаҳмо? Не ки ира судья худаш мебинад. Ҳангоми задани зарба дар пах метавонад, ки варзишгара то 5 дақиқа дам бита. То восстановить шиданша. 5 дақиқа зиёд набошад. Ана, нигоҳ кунед, ако боз решения чӣ хеле бояд буброра судья. Ана, ми саволора боз ман просто мефаҳмонам, ки ҳамё иҷозат нест. Бинависа дафтартака. Учитель кад решение чӣ меша, ҳушаш рафт, чӣ меша? Кадоме ки саволоям хеле озяи мобайн варзишгаро, чӣ любитело, чӣ профессионало, шатақати да сар зарба задан дар ҳолати партерӣ иҷозат нест. Ҳисоб мекунем. Уна бои. Ҳолат.